Assalomu alaykum shunaqangiz aziz. Men muallim kafedra metodika tahsilot nazarida. Mavzui o'zim doir va fani nazariya metodika farqi tabiiy dar mavzui gуногуни олими ҳайвонот мебошад. Гуногуни олими ҳайвонот доир ба зери нақша дида мебошад. Шумораи умумии намудҳо, гурӯҳҳои асосии олими ҳайвонот ва муҳитҳои зиндагии олими ҳайвонотро дида мебошад. Олими ҳайвон яъне зороби яке аз саратҳои табии сайёра буда гуногунрангӣ ва фаровонии намудҳои онро хеле бой ва ҷолиб гардонидааст. Дар муҳити табиӣ миллионҳо намуди ҳайвонот зиндагӣ мекунанд ки ҳар кадоми он дар системаи экологӣ нақши муайян дорад. Олими ҳайвонот зиёда аз 2 миллион намуди онҳоро олимон кашф намуданд. фақат гирифтанд. аммо тахмин карда мешавад ки шумори аслии намудҳои ҳайвонот метавонад аз 10-12 миллион намуд бошад. қисми аз онҳо то ҳол кашф нашудааст, хусусан дар уқёнусҳо ва дар ҷангалҳои тропикӣ ҳисоб меёбад. Олими ҳайвонот тарзи ҳаёти зиндагии он дар рӯи замин ва ҳаво, дар қисми обӣ ва дар қисми хоки. Тарзи ҳаёти ҳайвонот аз ин се қисми асосӣ иборат аст. Гуногуни асосии олими ҳайвонот ба ду гурӯҳи асосӣ ҷудо мешавад, яъне ҳайвонҳои устумӯҳрадор ва ҳайвонҳои беустумӯҳрадор. Ҳайвонҳо дар тани ҳайвоноти устумӯҳрадор скелети дохилӣ буданд, асоси скелетро устумӯҳра ташкил медиҳад. Скелети ҳайвонҳои вазифаи ҳимоя кардани органҳои такёргарӣ ва дохилӣ иҷро мекунад. Дар ҳайвонҳои беустумӯҳра скелети дохилӣ ва устумӯҳра намешавад. ҳайвонҳои устумӯҳра ва ҳайвонҳои беустумӯҳра бо навъи худ бо якчанд тип ҷудо мешаванд. онҳо ба ҳайвонҳои устумӯҳрадор, оилаи моҳиҳо, оилаи зисткунандаҳои обӣ ва хушкӣ, оилаи хазандаҳо, оилаи паррандаҳо ва оилаи ширхӯрон дохил мешаванд. ҳар яки бо якчанд намуд тақсим мешаванд. ҳайвонҳои беустумӯҳрадор бошад оилаҳои кирмҳо ва оилаҳои моллюскаҳо, оилаҳои ҳарчангунаҳо ва оилаҳои торкунандаҳо ва қисми асосии олими ҳайвонот ин ҳашарот ба ҳисоб мераванд. муҳити зиндагони олими ҳайвонот гуногун ва ҳар гуна мебошад. масалан ҳайвонҳое ки дар уқёнусҳо зиндагӣ мекунанд. ба онҳо мисол овардан мумкин кит, делфин, найзака, медуза ва ғайраҳо. дар биёбонҳо зиндагӣ мекунанд. онҳо штур, калпуканоси биёбонӣ, морҳои заҳрӣ. дар ҷангалҳо зиндагӣ мекунанд. ҳар хел намуди маймунҳо, хирс, гуногуни паррандаҳо. дар арктика ва антарктида хирси сафед, пингвин ва дигар. дар кӯҳсорҳо бошад гӯсфандкӯҳӣ, бузикӯҳӣ ва дигар намуди ҳайвонҳо зиндагӣ мекунанд. дар зери уқёнус масалан ҳайвон аз ҳамон бузург рӯи замин ин фикра буд инсон меравад. дарозии он то 33 метр ва баъзе он бошад то аз 50 тоннаро мерасад. муқоисаи байни кит ва инсонро дар расм дидан мумкин аст. ва моллюскаҳо ва делфинҳоро дидан мумкин аст. дар биёбонҳо масалан хазандаҳо, штур ҳар гуна ҳарорати гарм тобовар аст, мисол овардан мумкин аст. дар ҷангалҳо ҳар хел намуди маймунҳо, хирсҳо ва паррандаҳоро дидан ҳам мумкин. дар арктика ва антарктида ҳар хел намуди хирсҳои сафед ва пингвинҳоро дидан мумкин. ва дар кӯҳсор бошад бузикӯҳӣ ва гӯсфандкӯҳиро дидан мумкин аст. дар ҳамон муҳит тобовар ва афзоиш карда метавонад. нақши гуногуни олими ҳайвонот яъне нигоҳ доштани тавозуни экологӣ, гардондани доимии ғизо дар табиат, тозакунии муҳит, манбаи озатовара ва дору барои инсон қисми ҷудонашавандии зиндагонӣ ба ҳисоб меравад. гуногуни олими ҳайвонот масалан
از همه oileyi hayvanot kalontari oileyi hasharot به حساب می‌رود. نمود oile tip از همه بزرگترین از همه بسیارترین oile hasharot به حساب می‌رود. برای مثال آورم که زنبور اصل شبپرک سیکل حیات زنجیر گذاران مثال آورم ممکن است. یکی از نمونه‌ها مثلا ما شما استفاده می‌کنیم و پرورش می‌کنیم یکی از معجزه‌ها به حساب می‌رود این زنبور اصل میباشد. طرز حیات حشرات‌ها و زنبور اصل مثال آورم ممکن است. مثلا قسم سر، قسم قفس سینه، قسم پایه‌ها، قسم شکم، پر، مویله و چشم. قسم بسیاری oile حشرات‌ها از همین ترکیب یافته است. سیکل حیات شبپرک همه جریان همه نمودی در اکولوژی عالم طبیعت سیکل حیات گردش دارد. از اول سر شده و آخر میرسد باز اول باز میگردد و آذوقه زنجیر یعنی با همدیگر آذوقه زنجیر میشود و با حرارت انسان موجود هر خیلی نمودی واسطه ها تغییر کردن ممکن است از علم حیوان و قسم نمودی علم رستنی و علم حیوانات را هم دیدن ممکن است با هم خیلی مهم و پیوست به حساب می‌رود. با علم موضوعی ما رسانه می‌بارد برای تشکر.